ҳуҷайраҳои маҳаллии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан кормандони муассисаҳои давлатиро маҷбур мекунанд, ки ба нашрияҳои ҳизби ҳукмрон обуна шаванд. ҳамин тавр Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан ба ҳамаи корхонави муассисаҳо мактуби расмӣ ирсол намуд, ки ба шумораи муайяни нусхаҳои нашрияҳои ҳизби ҳоким обуна ҳатмӣ аст. манбаи портали иттилооти Ахбор.com мегӯяд, роҳбари яке аз корхонаҳои шаҳр аз рӯи ин ҳодиса норозигии худро изҳор намуд. рӯзи гузашта намояндагони ҳизби халқии демократии тоҷикистон бо ин нома ва нақшаи қаблан тасдиқшуда ба назди мо омаданд. муассисаи мо, ки дар он ҳамагӣ 12 нафар кор мекунанд, бояд ба 15 нусхаи нашрияи Минбари халқ, 15 нусха Сухани халқ ва 25 нусхаи Афкори халқ обуна гардад. ин тақрибан 3500 сомонӣ, яъне тақрибан 300 сомонӣ ба ҳар як корманд рост меояд. ҳизби халқии демократии тоҷикистон даъво дорад, ки ҳамеша дар баробари мардум фаъолият мебарад. пас чаро дар ин замони мушкил ба мардуми камбизоат бори гарони обунашавиро ба нашрияҳои худ бор мекунанд, иброз намуд ӯ. дар навбати худ роҳбари ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Истаравшан Комил Мирзоев ба роҳбарони корхонаву муассисаҳо таҳдид кард, ки радкунии обунашавӣ ҳамчун радкунии дастгирии сиёсати президент Эмомалӣ Раҳмон дониста мешавад ва мақомоти амниятӣ нисбати онҳое, ки рад карданд, чораҳо меандешад. Комил Мирзоев ошкоро изҳор кард, ки иҷро накардани нақшаи обуна ҳамчун радкунии сиёсати президент Эмомалӣ Раҳмон қабул карда мешавад ва онҳое, ки рад карданд, ба ҷавобгарӣ кашида хоҳанд шуд. хашмгин мешавад сокини шаҳри Истаравшан. ташкилотҳои ҳизбӣ минбаъд низ бо иқдомҳои созанда ва нақшаву барномаҳои воқеии худ ёдрас мекунем, ки ин бори аввал нест, ки кормандони ташкилотҳои буҷавӣ дар Тоҷикистон аз обунашавии ҳатмӣ ба нашрияҳои давлатӣ ва нашрияҳои ҳизби ҳоким шикоят мекунанд. ҳар сол муаллимон, табибон ва дигар кормандони давлатӣ маҷбур мешаванд, ки барои обуна ба нашрияҳо аз 200 то 500 сомонӣ сарф кунанд, ки барои онҳо тамоман лозим нестанд. Тоҷикистон ба шумо маълум аст, ки ягон ҳизби мувофиқи қобили амал нест. ва ё ҳизбо киссагиянд ва ё ҳизби